номаҳои падар. издивоҷ чӣ гуна аст? писарам, ақди никоҳ ин ҳолате мебошад, ки дар он одамони якрави дар гуноҳ ғутида, нозуктабъ ва худписанд зери бори орзуҳо барои фатҳ кардани ҳадафҳои воло метавонанд ҳамбастагии қавиро дар давоми умр новобаста аз дилшикастагӣ ноил гарданд. ақди никоҳ ин муносибати байни марду зан, ки атои Парвардигор аст, мебошад, то ин ки дар ин ду нафар муносибати ягонаи баркамоли тарафайн, пайвастагии муошират ва қаноатмандӣ дар ниёзи ҳамдигар вуҷуд дошта бошад. ин ниёзҳо оддитаринанд: ниёз ба меҳр ва маҳбуб будан, ниёзмандӣ дар дӯстӣ ва муошират, ниёзмандӣ дар ҳамкорӣ, қаноатпешагӣ дар алоқаҳои ҷисмиву равонии тарафайн, ниёзмандӣ дар фарзанддорӣ ва танҳо намондан дар шоҳроҳи ҳаёт мебошад. ҳамсари ояндаат мисли ту нест. ин куллан дигар шахсият аст, бо сурат ва сирати дигар. ӯ ҳақ дорад дигар бошад ва ӯро чуноне ки ҳаст бояд бипазирӣ ва ҳамчун шахсияти беҳамто мақбулаш донӣ. мо волидайнат дар ақди издивоҷ ба ту саодатмандӣ таманно дорем. ману модарат орзу дорем ки келиндор шавем ва соҳиби набира гардем. ин ҳама орзуҳои мост, лекин интихоб ва ихтиёр дар дасти туст, писарам. барака ёбӣ. бо эҳтиром, падари ту.